шаҳрвандони гиромӣ, агар шумо ба Федератсияи Россия барои анҷом додани фаъолияти меҳнатӣ рафтанӣ бошед, бояд инро донед. ҳатман дар муддати 30 рӯз пас аз ворид шудан ба Федератсияи Россия шумо бояд ҳамаи ҳуҷҷатҳои лозимиро ҷамъоварӣ намоед ва ба мақомоти минтақавии Сараёсати Вазорати Корҳои Дохилии Федератсияи Россия супоред. пас аз он дар муддати 10 рӯз ба шумо патент дода мешавад ва шумо метавонед дар асоси пешпардохти ҳармоҳии андоз 12 моҳ дар Федератсияи Россия фаъолияти меҳнатиро анҷом диҳед. агар шумо хоҳед ки фаъолияти меҳнатиро пас аз ба охир расидани моҳлати патент давом диҳед, шумо метавонед бе убури сарҳад патенти нав гиред. дар ин ҳолат шумо бояд 10 рӯз пеш аз ба охир расидани моҳлати патент ҳамаи ҳуҷҷатҳои лозимаро барои гирифтани патенти нав ба мақомотҳои минтақавии Сараёсати Вазорати Корҳои Дохилии Федератсияи Россия супоред. анҷом додани фаъолияти меҳнатӣ бе патент манъ аст. барои дастрас намудани маълумоти мухтасар шумо метавонед ба шуъбаҳои хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаҳо муроҷиат намоед ё ба рақами телефони хати оҷилӣ 900 800 800 занг занед.